Aleksan Firik Fit Khurshid Kuibesh Records Dushanbe Маку хаста кадам рӯҳи маҷнуна ба мотамат и дар ба даре мебини охи ирам одам бад биня борда чи аҳволайҳо иаму фирдавстай шоки рафтана то ҳол ба ғам да поам банд бастай номери дел набор ҷогаи дӯстой паразит ҳало хуршедо дар сабой ки як тиро нафтезин то лаҳзае дур бошам ай дард мероси мондаш тоқат кадам ба дуриш байни ёбу оташ ҳаёта бино чашагон морае киҷо бурдалиши давру замонранги сатру иҷобат пардаи руина дарид ай суратҳои аромат заиф ши дидаи мардам ранги шарму эмонат ман гуфтам шояд рӯзе гуноҳ тафами гумроҳам монанди кура гаштам ки нотавон байни роҳам соло асири ишқе ки зарар ба ҷон буд ранги дунёи фони ишқи дилам бемаъно буд як лаҳзае нашид ки дур бараяй хаёлам драки ҷазир када ишқи поки ҳалолам асири доми чанголи ваҳшиёда харгӯшакам рафти ӯай сӯхтаву ай захмои дил биён нагум парвой касе надорад дунё ба кас поянда нест ай тарзи ҳаёти мо бӯи оянда нест марда номард ка тавозун сухани миртилошид эй дунёра ки гӯяд ки қаномард зиёд шид худоё чӣ дунёе мо зери бори ғаму дардем ба шикасти ишқ ба хиёнати дӯст тоқат кардем дида номарди ҳаёт пастиёи зиндагира ишқиш ба чӣ рӯз расонду ёд нагирифт одамгарира фуки баландаш хам нашид то чанде ҷо чида васфашу ҳаму қаҳромтар шид калонӣ мекард нафсаш сурат дошт да инстаграм зеби 100 миллион лайкай неки зебию сатр бад набруки ҷинси майка ҳаёт дардод ғамот бовар ка дилгирим кард иқа хиёнатот наодам ба ҷавоним пирим кард да назари ту натофти қапастии маҷнунат ки имрӯз лом кашид дуд ба ҷои бӯи муд да назар нагей кайф ка сӯхтанам охир надора сука селфи ка ба зеби инстаграм ном табардора уже ба хитоб руманди кленти хита дорию касе ман мехом нести аромак призасори Сарте бикаш дурун ҷигари сӯхтара ором кун э сабаби дардон ба корат маҷнун та бадном кун ту бараи худ мо бараи худ будаи гилиш нашкуфонда кадем шано буд ту интихоб кади зеби зинат лайки инстаграм мо интихоб кадем кайф тут ба ёда чанд грамм нолаҳои беохирам ки як бор фами садома пушаймоншай мехом нек тарафут намемонам пома чашмота кишо бина ёд мавун тира куҷо бур ки ба иҳо гирифторат кад ки то олхам тахур мегуфтам дунё номарда ёдам бошай дунё да хитаи диёд ки нарай гапи ҳархел ҷумода ту рафти хит фурӯхтӣ ман то рафт кайф дашиштам хитпарастӣ та дида ба ёдат налидам навиштам ту гуноҳ ма биков бугу хуршед боб никай пасай та ҳастӣ ку барои ҳами аймада пас ҳастай